салом алейкум тамошобинони муҳтарам, бинандагони гиромӣ, бародарои азиз, ина имрӯз мо андова кадестем. гуфтем бе ҳамирам хар нишонтон тем ки наге ки доктор чӣ кор кадестай, чӣ аҳвол дорад. Имрӯз мо иди ветеринарои ана Тоҷикистонай, тамоми ветеринарои Тоҷикистона барои идшон табрик таҳният мегем. дар кору бору зиндагишон, дар касбу корушон барори кору таҳният. ана ина мо дар дуруни андоваем. амирӯз хайр кун плани андова будай, болои хонаро андова кадесем. одами навхона чи хеле хай кам кам лою андова қати хуш мешем. андова кадан хе мегардем. ина бародаро, подписаться, лайк, дастгириро фаромӯш накунен. видеоҳои свежи ки ами ҷигар сиёмка мекунем, роитон мекунем. дастгирӣ бибоша, иншоалло бо видеоҳои зур ша қафо роӣ мекунем.